худованд қувватон мекунад. Ака ин телефонҳо барои хитон истифода бурдан то ё ки барои падарка рӯй мекунед? беҳтарин. худованд рӯзои наз истифода баред. Ини акамон акаи Қосим буда? Акаи Қосим сета телефони A70 гирифтесай, Itel A70, памят 256 тага. Ина ҳарсаша инҷа монагем. ҳарсаша худаш гирифтесай, свети сиёҳ. Боз худоха ҳарсаша як амро падарка вибур мекунед. Акаи Қосим нигоҳ кунед. Хоб, якм падарка ёз ман мегирам. Акаи Қосим иҷода гуфтааст ки барои Манзарҷон. Якм ина телефон дастафка барои Манзарҷон. Барои Манзарҷон мегирам падарка ку чӣ мебурояд? Ина тага нигоҳ кун. Якта гирифтумаш. Мекушоимаш. Якта буромад наушники AirPods, наушники AirPods дидесай тага? Якта наушник, ин хеле наушник 20-25 соат зарядаш мебарем. Хеле наушник буромад, якша падарка. Телефони акаи Манзарка наушник падарка буромад. Хоб, биём дастафка телефон денги барои Амриддинҷон. Ина тага як падаркаи дигаша гирифтум барои Амриддинҷон. Боз бебинем ки чӣ мебурояд? Барои акаи Амриддин смарт соати электроник. Телефон Амуҷон соати электроник. Ин соат подключит мешавад дар телефон, через программа кор мекунад. Соат дар фурӯш дар магазин мо худаш 2500 рубл меселим соат. Иш падарка шай. Ин падарка барои акаи Амриддинҷон. Хоб, ана акаи падарка акаи Қосим барои акаи Қосим худаш мебинем ки чӣ падарка мебарам. Як ҳокима падарка акаи Қосим мегирем. Ини падарка акаи Қосим. Бози худо хоҳад мебинем ки чӣ мебурояд. Иҷода буромад барои акаи Қосима мошинкаи универсални. Ята мошинкаи универсални бутебрад. Я мондас мошинкаи универсални. Айдирам бивди айсклад. Ята мошинкаи универсални буромад. Худо хоҳад иш ята мошинкаи универсални. Телефони ки да буромад? Акаи Қосим да. Акаи Қосим иш барои хитона ба фикром. Ана ки гӯш кудар дар жона. Хоб. Ина тага ини мошинкаи универсални дидеси тага. Сам барои риш, барои бини, гӯшу бини, барои кантовкаи нол гирифтан ин хеле мошинкаи универсални ҳастай. Хоб, ин падарка барои телефони шумо. Ин ҳозир якта телефонта дар инҷа бук шумо мебинед чӣ хеле ҳарсеш. Биё кавра. Як чена ҳозир ҳам видео рафтиса иҷода як кавраи бародарон дар YouTube ра тамошо мекунам. Ҳам телефон ҳозир як кавра ба видеовизу телефони шуморо мекушо мебинед. Ина нохун зинда бод. Ина ака так ина ба телефони акаи Қосима хича мекушоем. Акаи Қосим нигоҳ кун. Телефоно чӣ мебурояд? Так. Боз як дақиқа беста. Биё. Ина акаи Қосим нигоҳ кун худод. Ина коробкаш мекушоемаш 856 тага. Телефонча телефони сиёҳ. Ина пленкаша мекушом акаи Қосим. Телефони свети сиёҳша. Свети сиёҳшай. Ана хай ина пленкаи руш чӣ десте? Пленкаша биканам гиронаш кун як бор. Хоб, телефон руш комплектша чӣ дорад? Комплектша документҳои телефон худаш хеле десен документҳои телефон каси хонданияи маромат забони русия ёд мегирад. Ва ин чихоли сиёҳ дорад да комплект диди? Тага чихоли сиёҳ, и зарядник, қати кабелш, зарядники чанд ватта, зарядники 10 ватта зарядник дорад, и симча барои симкарта. Дига чӣ надорад. Телефон памяташ 256 тага, оперативкаш 4+8 таг. Дута симкарта мебарад, якта флешкарта ва ҷои зарядникаш Type-C ҷои наушник дорад, қисмати поён колонка. Камера 13 мегапиксел, фронтальни камераш бошад 5 мегапиксел. Нархаш дар магазини мо Itel A70 8/256, 4.256 гигабайташ. Нархаш дар магазини мо 8500 рубл. Ака сета гирифтеса, гирон кунем як бор акаи Қосим. Хоб, хай биё худаш ба гирон карда мегираш. Хоб, бародарои азиз, телефон хай ба худашон гирон мекунем. Хеле телефонча метавонем ки заказ кунем. Чанд ранг светкаша дорем. Свети биём светоше бародарда нишон митиём. Ина светошон ёк не чӣ свето аст эҷада. Ва свети сиёҳш бидидагитон, свети сабзш аст, свети голдш аст ва свети кабутш аст. Метавонем ки любой расветкаша заказ кунем. Иншоалло ҳамаи расветкаҳошон ҳастанд.